салом, шарҳи таҳввулоти хабару гузоришҳои давоми ҳафтаи сипаригардидаро дар нашри навбатии ҷамъбасти хабарҳои ҳафта аз студияи марказии радиои муҳоҷир мустақиман мешунавед. оғози ин ҳафта президенти ҷумҳурияи тоҷикистон фармоне содир кард, ки тибқи он ҷаласаи нахустини даъвати шашуми палатаи поёнии парлумони кишвар 17 март баргузор мегардад. ёдовар мешавем, ки 1 март дар тоҷикистон интихобот дар палатаи поёнии парлумони ҷумҳурӣ ва маҷлисҳои маҳаллӣ баргузор гардид. дар интихобот 7 нерӯи сиёсии кишвар ширкат карданд: ҳизби халқии демократии тоҷикистон, ҳизби аграрӣ, ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ, ҳизби демократ, ҳизби социал-демократӣ, ҳизби социалистӣ ва ҳизби коммунистӣ. тибқи натиҷаҳои ба даст омада, комиссиони марказии интихобот барои пурсии тоҷикистон эълон доштанд, ки ҳизби халқии демократии тоҷикистон аксарияти овозҳо 50,4%, ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ 16,61%, ҳизби аграрӣ 16,5%, ҳизби социалистӣ 15,15%, ҳизби демократ 5,1% раи мардумро ба даст оварданд. дар навбати худ иштироки овоздиҳандагон 86,4%-ро ташкил додааст. 17 март интизор меравад, ки дар ҷаласаи нахустини худ вакилони нави парлумон, раис, муовинон ва кумитаҳои маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурияи тоҷикистонро ташкил диҳанд. аз рӯзҳои аввали ҳафтаи равон то кунун садҳо ҳазор нафар гурезаҳо аз Сурия ва дигар кишварҳо дар қаламрави Туркия дар гузаргоҳҳои сарҳадӣ бо давлати Юнон ҷамъ омаданд, пас аз он ки мақомоти Туркия эълон карданд, ки ба ҳаракати онҳо ба кишварҳои аврупоӣ монеа нахоҳанд шуд. дар ин бора 1 марти соли ҷорӣ Кумитаи матбуотии Созмони Милали Муттаҳид хабар дод. дар навбати худ мақомоти кишвари Юнон иддао доранд, ки дар тӯли рӯзи 2 март ҳудуди 10,000 муҳоҷир сарҳади давлатии ин кишварро бидуни асноди зарурӣ ғайриқонунӣ убур карданд. ҳамзамон тақрибан 500 гуреза тавассути баҳр аз Туркия ба ҷазираҳои Юнон ба минтақаи Эгей расиданд. ҳарчанд полиси давлати Юнон аз гази ашковар дар нисбати гурезагон истифода кард, аммо муваффақ нашуд то садди роҳи мавҷи гурезагонро бигирад. дар ҳамин ҳол президенти Туркия Раҷаб Таyyib Эрдоган ин ҳафта изҳорот дод, ки ҳоло дар Туркия беш аз 3,5 миллион гурезаҳо асосан аз кишвари Сурия ҳастанд, ки дар он ҷо ҷанги шаҳрвандӣ ва мудохилаи як қатор кишварҳо аз ҷумла Русия 9 сол боз идома дорад. президенти Туркия гуфтааст, ки онҳо барои гурезаҳо сарҳадро бо Иттиҳоди Аврупо мекушоянд, зеро ба гуфтаи вай кишварҳои Иттиҳоди Аврупо ӯҳдадориҳои молиявии худро иҷро намекунанд ва дар ҳалли низои Сурия низ чандон фаъол нестанд. идораи комиссарияти олии Созмони Милали Муттаҳид дар умури паноҳандагон аз вазъи бади гурезагону муҳоҷирон сахт нигаронӣ карда таъкид доштааст, ки танҳо дар 2 рӯзи аввали моҳи март ҳазорҳо нафар муҳоҷир ва гурезагон сарҳади Туркия ва Юнонро убур карда ба хоки Аврупо ворид гардиданд. президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп гуфтааст, ки Вашингтон омода аст ба Теҳрон дар мубориза алайҳи паҳншавии коронавирус кӯмак кунад. Доналд Трамп қайд кардааст, ки гарчанде Эрон имрӯзҳо таҳти таҳримоти шадиди Амрико қарор дорад, лекин мо дар ҳама сурат омодаем, ки ба Эрон дар мубориза бо коронавирус кӯмак кунем, агар инро мақомоти Эрон дархост кунанд. мо бо эрониҳо дар ҳалли ин мушкилот кӯмак мерасонем. Амрико ҳамеша ҷиҳати кӯмак ба ҳама давлатҳо омода аст. ҳама коре, ки эрониҳо бояд анҷом диҳанд, ин дархости кӯмак аст, гуфтааст Доналд Трамп дар суҳбат бо расонаҳо. хабарҳои ҳафтаро мустақиман мешунавед. давоми ин ҳафта дар расонаҳо аз даргузашти Ҳусейн Абдусамадов, раҳбари гурӯҳе, ки ба сайёҳони хориҷии дучархарон дар ҳудуди ноҳияи Дангараи вилояти Хатлон дар соли 2018 ҳамла намуда буд, хабарҳо пахш шуд. гуфта мешавад, ки Ҳусейн Абдусамадов дар зиндони шаҳри Душанбе ҷон додааст. он вақт масъулони сароясати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати Адлияи Тоҷикистон гуфта буданд, ки ҷасади маҳбуси фавтида ҳатман аз ташхиси тиббӣ судӣ мегузарад ва сабабу омилҳои марги маҳбусро Додистонии Кулли Тоҷикистон тафтиш мекунад. ёдовар мешавем, ки ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ 29 июли соли 2018 дар шоҳрҳои байналмилалии Душанбе, Кӯлоб, Ҳору, Холма дар ҳудуди ноҳияи Дангараи вилояти Хатлон рух дод. дар он ҳамлаи хунин 2 шаҳрванди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, 1 шаҳрванди Нидерланд ва 1 шаҳрванди Швейтсария ба ҳалокат расида буданд ва ҳамчунин 2 ҷаҳонгарди хориҷии дигар захмӣ шуданд.
он замон гурӯҳи террористӣ ба ном давлати исломӣ масъулияти ин ҳамларо бар дошт гирифта буд. аз 5 террористе ки мустақиман ба сайёҳон ҳамла карданд, танҳо ҳусейн абдусамадов зинда монда буд. 4 ҳамлагари боқимонда ҳангоми амалиёти махсус барои боздошти онҳо нест карда шуданд. моҳи ноябри соли 2018 ҳусейн абдусамадов дар асоси 9 моддаи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷумла терроризм ва экстремизм гунаҳгор дониста шуда буд. додгоҳи олии тоҷикистон бошад ба ӯ ҷазо барои ҳабси 1 умраро татбиқ карда буд. ин ҳафта мақомоти тандурустии ӯзбекистон хабар доданд ки 12 шаҳрванди тоҷикистон ки рӯзи 1 март аз сеул ба тошканти ӯзбекистон омаданд 2 ҳафта дар карантин қарор мегиранд. ин маълумот дар дафтари матбуотии ширкати ҳавопаймоии миллии ӯзбекистон ҳаво уйлару низ тасдиқи худро ёфтааст. طبق معلومات شرکت هواپیمایی 253 مسافر از سئول به تاشکند طریق پرواز چارتری برگردانیده شدند. از این شمار 178 نفر شهروندان جمهوری ازبکستان و 75 نفر باقی مانده شهروندان خارجی می باشند که 22 نفر آنها توسط ترانزیت به کشورهای دیگر پرواز کردند. تمام ازبکستانی ها و خارجیانی که در ازبکستان ماندند طول 2 هفته در کرانتین قرار می گیرند. تدبیر مذکور برای پیشگیری از پنه‌شوی ویروس خطرناک مانیداد گردیده بود. این هفته کارمندان اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیا از آشکارسازی یک دلیل گرفتن پوره از جانب یک ساکن شهر کلاب خبر داده بود. گفته شده بود که گمانبر در جنایت قلابی به اسم قیوم و ساکن شهر کلاب ولایت ختلان با راه فریب به باوری یک ساکن دیگر همین شهر درآمده خود را آموزگار دانشگاه دولتی کلاب معرفی کرده برای مساعدت جهت داخل شدن به دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان $12,000 را همچون رشوه طلب کرده است. معلم قلبکی را هنگام گرفتن پوره دستگیر نمودند. دلیل شیعی $13,000 آمریکایی و $16,000 سومانی مبلغ گفته شده بود. در آمده است در خبر آژانسی ضد فساد. علیه گمانبر شونده بر اساس ماده 247 قسم 4 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایی بازگردیده است که در صورت اثبات گناه گمانبر شونده را تا 12 سال زندان انتظار است. ادامه جنبستی خبرهای هفته مستقیما از استودیوی مرکزی رادیوی موجر. دوام هفته روان مقامات حفظی حقوق باز از اشکارشوی و به جوابگری جنایتی کشیدن یک حالت دیگر خبر دادند. یک ساکن 28 ساله ناحیه جبار اصلاوی ولایت سوق را دادگاه برای معامله اسعار خارجی جریمه کرده است. در گزارش دفتر مطبوعاتی دادستانی کل تاجیکستان قید گردیده بود که یک ساکن 28 ساله ناحیه جبار اصلاف پیاز از حاصل جمع آورده‌اش را به یک خریدار یک لخت خر و مبلغ 40,000 سومانی و $5,000 ایالات متحده آمریکا فروخته است. از روی این حادثه پروکراتور ناحیه جبار اصلاوی ولایت سوق بر اساس ماده 286 کدکس جنایتی تاجیکستان معاملات غیرقانونی با اسعار خارجی پرونده جنایی باز نموده است. با قرار دادگاه باشد ساکن 28 ساله ناحیه جبار اصلاف 20,075 سومانی جریمه بندی شده است. خبرهای دیگر روسیه صادرات نقاب و پخته طبی را ممنوع اعلام کرد. محدودیت‌ها تا 1 ایون سال 2020 عمل می‌کند. اینچنین داکا، پخته لباس محافظتی کیمیایی، دستپوش‌های طبی و دیگر محصولات کمک اولیه طبی نیز در روی خط ممنوع صادرات قرار گرفتند. در این باره هفته روان حکومت فدراسیون روسیه قرار به تصویب رسانیده است. محدودیت عاید صادرات کمک‌های بین‌المللی بشردوستانه روسیه به دیگر دولت‌ها تطبیق نمی‌گردد. در نیمه ماه فوریه سال جاری خدمات فدرالی ضد مونوپولی روسیه از نرسیدن نقاب‌های طبی، دستپوش‌ها و داکا در داروخانه‌های شهر مسکو، ولایت ولادیمیر، ایرکوتسک، منطقه کراسنودار، پرم، جمهوری‌های قراچه چرکس و باشقردستان روسیه خبر داده بود. دوام هفته روان شورای علمای تاجیکستان دستور داده است که همه نماز جماعت در مسجدها با استثنای مراسم دفن موقتا باز داشته شود. شورای علما از شهروندان جمهوری دعوت کرده است موقتا از آمدن به نماز جماعت خودداری کنند. این قرار روز چهارشنبه 4 مارس در جلسه شورای علمای مرکز اسلامی تاجیکستان قبول کرده شده است. در مراجعت نامه گفته می شود که قرار ریاست شورای علما به حدیث‌های پیامبر اسلام، توصیه‌های وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی تاجیکستان اساس یافته است.
аст. шӯрои уламо аз имомони масҷидҳо ба ҷамоатхонаҳо даъват карданд ки ин паёмро ба диққати намозгузорон расонанд. барои пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ ва муҳофизат кардани шаҳрвандон аз сирояти коронавирус, мо аз шумо даъват менамоем ки муваққатан аз намози ҷамоат дар масҷидҳо, аз ҷумла дар ибодатхонаҳо, масҷидҳои панҷвақта ва ҷамоатхонаҳо ба истиснои намози ҷаноза худдорӣ намоед. омадааст дар хабар. рӯзҳои 3-4 марти соли ҷорӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе паҳн шуд, ки дида мешавад анбӯҳи зиёди сокинон назди дуконҳои орду равғанфурӯшӣ дар навбат истоданд ва на пештара 1 халта ва ё 2 халта орд, балки аз он ҳам зиёдтар харидор намуда истоданд. ин таҳлука бино ба хабарҳои бардуруғини пешпаҳншудаи коронавирус ва гӯё баста шудани марзҳо сар зад. аммо мақомоти тоҷикистон зуд ба ин масъала вокуниш нишон дода, алҳол вазъият мӯътадил буда, нарху наво низ дар бозорҳо ба ҳолати аввала баргаштанд. дар як нишасти фаврии худ 5 март шодихон ҷамшед, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии тоҷикистон гуфта буд, ки оҷонсии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои 2 сол захираи маҳсулоти хӯрокаро барои аҳолӣ дорад ва мардум набояд ба ҳар гуна овозаҳои беасос дода шаванд. дар пайи ҳангомаҳои беасос миёни сокинон ва якбора баланд шудани нарху навои маҳсулоти хӯрокворӣ дар бозорҳо, масъулони хадамоти зиддиинҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 4 март хабар доданд, ки дар назди инсохтор гурӯҳи корӣ дар якҷоягӣ бо кормандони додистонии кулли тоҷикистон ташкил шудааст ва онҳо аллакай назорати нарху навои маҳсулотро дар бозорҳо шурӯъ кардаву сабабу омилҳои беасоси болоравии он ва овозаҳои бардуруғини паҳншударо дар байни аҳолӣ меомӯзанд. ҳамин тавр вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии тоҷикистон низ дар баробари дигар ниҳоду сохторҳои дахлдор бо нашри баёнияи 5 март изҳорот пахш кард, ки овозаҳо дар баробари кам шудани маҳсулоти хӯроки ниёзи аввалия дар ҷумҳурӣ асоси воқеӣ надорад ва аз сокинони кишвар даъват ба амал оварда буд, ки ба овозаҳои беасос ва ҳангомаҳои баъзе тоҷирони манфиатдор бовар накунанд ва аз харидории беэҳтиёҷ ва барзиёди маҳсулоти ниёзи аввалия худдорӣ кунанд. идомаи ҷамъбасти хабарҳои ҳафта. сару садоҳои паҳншавии коронавирус дар ҷумҳурии Туркманистон низ мардумро ба таҳлука оварда, гузоришҳо аз кам шудани маҳсулоти ниёзи аввалия дар мағоза ва бозорҳои ин кишвар пахш шуд. бинобар ин ҳукумати Туркманистон аз Тоҷикистон дархост кардааст, ки то як давраи муайян Туркманистонро бо маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла пиёз таъмин намояд. чунин дархости ҷониби Туркманистон ба кишвари Ӯзбекистон ирсол гардидааст. аз Русия бошад Туркманистон картошка кӯмак хостааст. мақомоти ин кишвар ба таври расмӣ аз камбудани маҳсулоти ниёзи аввалия хабар намедиҳанд, вале дар сатҳи расмӣ аз дигар ҷумҳуриҳо дархости кӯмаки ниёзи аввалияро доранд. туркманистон дар ҳоле аз Тоҷикистон дархости кӯмаки маҳсулоти ниёзи аввалияро кардааст, ки чанд вақт пеш мақомоти ин кишвар дарҳои сарҳади худро барои нақлиётҳои боркаше, ки аз дигар ҷумҳуриҳо ба Тоҷикистон маҳсулот интиқол медиҳанд, бе ягон огоҳсозӣ ва шарту шароит баста буд, ки чунин ҳолат айнан дар гузашта низ чанд бор иттифоқ афтода буд. ҳукумати ҷумҳурии Марокаш ин ҳафта тасмим гирифт, ки тамоми чорабиниҳои варзишии байналмилалиро бо сабаби пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус қатъ кунад. мебоист, ки рӯзҳои 6-8 марти соли ҷорӣ дар шаҳри Работи Марокаш мусобиқоти байналмилалии гӯштини зудо барои дарёфти ҷоми Гран-при Работ 2020 баргузор гардад. қайд карда мешавад, ки ҳукумати Марокаш аз сабаби оне, ки дар ин давлат як ҳодисаи гирифтории коронавирус ба қайд гирифта шудааст, тамоми мусобиқаҳои байналмилалии намоишгоҳҳо ва чорабиниҳои оммавиро муваққатан қатъ мекунад. муассама тарафҳои манфиатдор аз ҷумла варзишгарон ва ҳайатҳои расмии кишварҳо барои ҷорӣ кардани ҳолати фавқулода бахшиш мепурсем. омадааст дар сомонаи Федератсияи байналмилалии дзюдо. бо сабаби сарзадани коронавирус дар Кореяи Ҷанубӣ, Эрон, Италия ва Афғонистон, инчунин вазъияти фавқулода дар Ҷумҳурии Мардумии Чин, рӯзҳои ахири ин ҳафтаи равон вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон тавсия дод, ки шаҳрвандони кишвар аз сафар ба ин давлатҳо муваққатан худдорӣ кунанд.
طبق اظهارات وزارت کارهای خارجه گفته می شود که در حالت سفر به کشورهایی که کرونا ویروس در آن جایها پنهان گردیده است با نظرداشت طلبات معیارهای سانیتاری و توصیه‌های مقامات دخلدار رفتار نموده از شرکت نمودن در جایهای سرودم خودداری ورزند. در حالتهای ضروری شهروندان تاجیکستان می توانند به نمایندگی‌های دیپلماتی و کنسولگری مراجعت کنند. آمده است در اظهارات وزارت کارهای خارجه جمهوری تاجیکستان. آخر این هفته رسانه‌ها از کوشش دادن پاره به سطح مقامات صلاحیت‌دار از جانب یک راهبلد قطار از تاجیکستان خبر دادند. گفته می شود که دادگاه در شهر میچورینسکی روسیه یک راهبلد کارخانه واحد دولتی روی آهن تاجیکستان را برای دادن کوشش پاره به جوابگری جنایتی کشیده است. طبری که از جریان مرافعه‌های دادگاهی معلوم گردیده است، راهبلد قطار از ایستگاه دوشنبه باغاج را از مرد برای او نوشناس جهت رسانیدن تا به حدود مرزی و مأموری روسیه قبول می‌کند. راهبلد قطار باغاج را به رسمیت در دوره گمرکی وارد روسیه می‌گرداند که این غیرقانونی وارد گردیدن مال و کالا به حدود مرزی و مأموری روسیه به حساب می‌رود. هنگام رسیدن قطار مسافربر در ایستگاه میچورینسک ورانش دلیل انتقال غیرقانونی باغاج از جانب سردار ایستگاه روی آهن آشکار می‌گردد. گفته می‌شود که راهبلد تاجیک جهت پوشانیدن کردار غیرقانونی خود به راهبلد ایستگاه روی آهن میچورینسک ورانش 11000 روبل روسی مبلغ همچون پاره پیشنهاد می‌کند که این حالت از جانب مقامات پلیس همچون دلیل دادن پاره ثبت می‌گردد. با راهبلد تاجیک که در عیبداری پاره‌دهی به شخص صلاحیت‌دار گمان برمی‌شد، دادگاه جزای جنایتی در نمود کارهای اصلاحی را روا دیده است. از این به بعد حرارت مسافران نقلیات‌های زیرزمینی مسکو از جانب متخصصان روسپاتربنادزور سنجیده می‌شود. سنجش حرارت در ایستگاه‌های متروی مسکو در پس‌منظر پنجشنبه کرونا ویروس صورت می‌گیرد. تجهیزات‌های حرارت سنج جریان واردشوی مسافران را به داخل ایستگاه‌های متروی مسکو نظارت می‌کند. غیر از این در ایستگاه‌های متروی مسکو دیگر چاره‌های بی‌خطری سانیتاری را تقویت داده می‌شوند. خاطررسان می‌کنیم که روز 5 مارس شهرداری مسکو سرکی سبیانی با سبب خطر پنجشنبه سرایت نو کرونا ویروس حالت آماده باشی و هشداری بلند در مسکو اعلام کرده بود. طبق فرمان صادر شده شهروندانی که از کشورهای برمیگردند که در آن جایها کرونا ویروس پنهان گردیده است باید از تشریف خود مقامات را در جریان گذارند و تحت کرانتین 14 روزه قرار بگیرند. شنوندگان عزیز، جمع‌بستی خبرهای هفته را در نشر نوبتی جمع‌بستی خبرهای هفته مستقیما از استودیو مرکزی رادیو مهاجر شنیدید. برنامه‌های دیگری ما ادامه دارند. با شما روزهای خوش و استراحتی را تمنا داریم.